нигоҳи баромандҳо ва таҳлили мавзӯъҳои рӯзмарраи Тоҷикистону ҷаҳон. ҳадафҳои стратегия як барномаи миёнамуддат нестанд, балки як ҳадафҳои андешаи коршиносон, суҳбати мизи гирд ва баҳсҳои рӯбарӯ. дар ин раванд давлату миллатҳои абарқудрат кӯшиш менамоянд ки бо ҳар гуна роҳ изҳори назар, таҳлилу муқоиса ва тавсияи коршиносона ба аудитория. дарки умумии хатар ва талоши дастаҷамъонаи рафъи онҳо ба миён омадааст. салом шунавандагони гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумо барномаи имрӯзаи мо дар мавзӯи ҷаҳонишавӣ, таъсири ҷаҳонишавӣ ба равандҳои гуногуни ҷамъият, ба сиёсат, ба иқтисод, ба фарҳанг ва паёмади он ба ҷомеаи ҷаҳонӣ ва аз он ҷумла ба ҷумҳурии Тоҷикистон ки яке аз субъектони ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад ва умуман фазое ки дар раванди таъсири ҷаҳонишавӣ ба тафаккур, ба шуури ҷомеа фароҳам меояд ва дар маҷмӯъ равандҳои ҷаҳонишавӣ ва таъсири он, паёмади он, ҷанбаҳои мусбат ва манфии он мавриди матраҳ қарор дода мешавад ва дар суҳбати имрӯзаи мо қарор доранд Карим Назриев, устоди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон. шуморо ба барнома хушомадид мегӯем. чун шумо дар раванди таълим, дар раванди дарс, дар раванди омӯзиши равандҳои гуногуни соҳаи сиёсат ва ҷамъият қарор доред ва бешубҳа ба масъалаи ҷаҳонишавӣ низ як робитаи хеле мустаҳками илмӣ доред ва чунки дар низоми илмии донишгоҳ фазо барои омӯзиши васеъ масъалаҳои вобаста ба сиёсат, иқтисод ва ҷамъият фароҳам шудааст. бинобар ин аз шумо дар раванди барнома тақозо мегардад ки баъзе аз ҷанбаҳои муҳими ҷаҳонишавӣ ва таъсири он, паёмади он ба ҷомеаи имрӯза, аз он ҷумла ба ҷомеаи тоҷикӣ ва тоҷикистониро шарҳу изоҳ медодед. саволи меҳварӣ ин аст ки худи ҷаҳонишавӣ ҳамчун як падида дар шароити имрӯза аз дидгоҳи илмӣ ва аз дидгоҳи амалӣ то куҷо як падидаи воқеӣ ҳаст ва таъсири он ба ҷомеаи имрӯзаи ҷаҳонӣ то куҷо мусбат аст ва то куҷо манфӣ аст ва агар мо дар мисоли Тоҷикистон ба масъала нигоҳи амиқ зоҳир кунем, таъсири он ба Тоҷикистон чӣ гуна аст? саломат бошед. масъалаи омӯзиши ҷаҳонишавӣ ки он тарҷумаи глобализатсия маҳсуб мешавад, дар шароити муосир як дидгоҳи хосаро тақозо дорад. қайд кардан ба маврид аст ки мафҳуми ҷаҳонишавӣ ё ҳамон глобализатсия дар баъзе мавридҳо худи мафҳуми ҷаҳонишавӣ индикоси глобализатсия будан наметавонад. ба кадом маънӣ? Ба он маъние ки глобализатсия бештар ба маънии глобаликунонӣ аст. Глобаликунонӣ, ҷаҳонишавӣ бештар маънии шавӣ, яъне маъние дорад ки раванди бидуни таъсири субъект аст. аммо глобаликунонӣ ин чизи мақсаднок аст ки дар истлоҳ вайро конспирологӣ мегӯянд. яъне глобаликунонӣ яъне таъсири конспирологӣ ба ин маъни аст ки акторҳои махсус ки дар ҷаҳон ҳастанд кӯшиш мекунанд ки ҷаҳонро ба як модели ягона биёранд. аслан глобаликунонӣ ё ҷаҳоникунонӣ ба ин хотир аст ки глобаликунонӣ соҳиб дорад ва инҳо касое ки ин раванда ба амал меоранд, ино глобализаторҳо маҳсуб мешаванд. дар сиёсат ҳеҷ чиз худ ба худ ба вуҷуд намеояд. чизе ки ба вуҷуд омад пас ҳамон ҳамгуна андешида шудааст. хоб дар шароити муосир падидаҳое ки конспирологӣ ҳастанд ва давлатҳои мухталифро фаро мегиранд. албатта маркази глобаликунонӣ дар ҷаҳон вуҷуд дорад ки бештар дар баъзе мавридҳо мафҳуми глобаликунонӣ ё ҳамон ҷаҳонишавӣ ки мо тарҷумааш кардем ба вестернизатсия шабоҳат медиҳанд. яъне дар шароити муосир фарҳанги ғарбӣ дар ҷомеаҳои ғайриғарбӣ таҳмил мешавад ва бор карда мешавад. аз ин гуна ки ин раванди умумиҷаҳонӣ маҳсуб мешавад дуруст аст, вале инҷа масъалаи асосӣ дар ин аст ки фарҳанги ғарбӣ ба кишварҳои дигар бор мешавад ва табиист ки дар чунин шароит барои кишварҳои дигар аз ҷумла ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам ки дар ҳоли масалан таҳкими истиқлолият аст, баргаштан ба арзишҳои миллӣ аст, бор шудани арзишҳои глобалӣ ки он арзишҳои ғарбиҳанд, мушкилҳои зиёда ба бор меорад. тавре ки аз гуфтаи шумо бармеояд, ҷаҳонишавӣ як фаҳми то ҳол ҷамъбастшудаеро дар худ надорад ва дар шаклу дар мафҳумҳои дигар тавзеҳ меёбад ва яке аз шарҳи бисёр васеъ ва маъмули он ин як нав вестернизатсия, яъне ғарбикунонӣ аст, ғарбишавӣ аст. ба истилоҳи паҳн намудани ё ки талқин намудани тамаддуни ғарбӣ болои тамаддунҳои дигар. вале масъала ин аст ки мо фақат бояд ки ба тамаддуни ғарбӣ аз нигоҳи объективона нигоҳ кунем, на субъективона. ба он хотир аст ки метавонад дар ҷузъиёти тамаддуни ғарбӣ ҳамон тамаддуне бошад ки дар ҳошияи як давлатдории миллӣ вомехӯрад.
баъдан ҳастанд фарҳангҳо ва ҷузъиётҳои фарҳангӣ ки метавонад ба фарҳанги миллӣ ихтилоф ангезад. Дар маҷмӯъ агар мо ба раванди ҷаҳонишавӣ ҳамчун як раванди ғарбикунонӣ нигоҳ кунем, пас паёмади он ба ҷомеаҳои миллӣ ва он ҷомеаҳое ки пайгирӣ аз анъанаҳои миллӣ мекунанд то куҷо арзёбӣ карда мумкин? бале, албатта глобалистҳо ба ин назар ҳастанд ки бояд ки аз нигоҳи давлати миллӣ ба ҷаҳон нигоҳ накунем. барои чӣ? Агар ки мегӯяд ҷаҳон якто бошад, бояд ки вай ягона шавад. дар ин хотир кишварҳое ки ба ҳоли масалан дар сохтани давлати миллӣ ҳастанд, ин раванди маҳсуб мешавад ки зидди раванди глобаликунонӣ ё ки ҷаҳонишавӣ маҳсуб мешавад. барои чӣ? инҳо бояд ки ҷаҳонро ба як низоми ягона биёранд бидун ягон ихтилофҳо. дар чунин шароити глобализатсия ё ки ҷаҳонишавӣ ба ин бештар кӯшиш мекунанд ки сарҳадҳои байни давлатҳоро аз байн бибаранд ва дар чунин ҳолат давлати миллӣ ба шакли классикӣ ё ки шакли вестфалияш вуҷуд дошта наметавонад. глобалистҳо зидди мафҳуми миллат ҳастанд. миллат яъне ки чун дар шароити моза мо проблеми давлати миллӣ сохтани ва миллатсозӣ ҳастем, глобалистҳо чунин падоро қабул надоранд. барои инҳо фарди сайёравӣ дар кор аст ки онро дар истлоҳ космополитик мегӯянд. ва ҳамчунин мо дар шароити ҳозира чун дар ҷустуҷӯи ғояи миллӣ ҳастем, барои глобалистҳо ғояи миллӣ зарурат надорад, чунки дар ин ҷо бояд дар бораи арзишҳои болотар, не дар марзи як давлати алоҳида ё ки миллӣ, балки марзи фаротарин. бояд мо фарди глобалист созем, не фарди як миллӣ. дар ин ҷо мо албатта ду раванд дида метавонем. як раванде ки дар сатҳи миллӣ сурат мегирад, яъне милликунонӣ ё ки масалан давлати миллӣ сохтан ва чизи глобалӣ. аммо глобалистҳо миллатгаронро қабул надоранд ва мо вақте ки ба арзишҳои миллӣ бармегардем, барои глобалистҳо инҷо як мушкилӣ ба вуҷуд меояд, мушкиле эҷод мекунем. ба чӣ гуна? яъне ки онҳо як назари глобалӣ доранд, мо ки масалан давлатҳои дигар ба назарҳои хеле маҳдуд меандешанд. ҳадафи глобалистҳо ҳам зидди давлати миллӣ, ҳам зидди арзишҳои миллии кишварҳои алоҳида ҳастанд ва зидди анъанаҳои онҳо доранд. инҳо мехоҳанд ки як низоми нав бисозанд. аслан глобализатсия ё ки глобалистҳо ба ин назар растанд ки бояд ки низоми ягонаи ҷаҳонӣ ё ҳам new world order-ро сохтан бошанд. ба ҳамин хотир кӯшиш мекунанд то як садсолаҳои наздик ҳамин тафовутҳои миллиро, тафовутҳои давлатҳои миллиро аз байн баранд. ба ҷои ин аслан сохтани ҳукумати ҷаҳонӣ ё ки ҳамон низоми нави олам афзалият пайдо мекунад. хуб, ин як ҷанбаи назариявӣ ё фаҳми консептуалии масъала дар мавриди ҷаҳонишавӣ аст. имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ, мардуми оддӣ, агар мо берун аз доира ё ки фазои илмӣ ба мавзӯи ҷаҳонишавӣ нигоҳ кунем, оммаи мардум, аҳолии як давлатро бештар таъсирҳои воқеӣ ё ки паёмади воқеии ҷаҳонишавӣ дар ташвиш қарор медиҳад. яъне имрӯз сиёсатмадорон бояд ки бо паёмадҳои воқеӣ ва бо он эҳтимолиятҳои таъсири ҷаҳонишавӣ ба давлат ва миллат аз нуқтаи назари амалӣ бояд ки муносибат кунанд. бинобар ин дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ нигоҳҳо ба таъсири ҷаҳонишавӣ гуногун аст. вале шумо воқеан аз дидгоҳи амалӣ таъсири ҷаҳонишавиро ба фазои умумии Тоҷикистон чӣ гуна арзёбӣ мекунед ва агар мусбат аст чӣ гуна, агар манфӣ аст чӣ гуна? бале, воқеан як масъалае ки бисёр баррасӣ мешавад, масъалаи таъсири глобаликунонӣ ба худ шароити давлати Тоҷикистон аст. ва албатта мо таъсири глобаликунонӣ мебинем. аслан глобаликунонӣ дар соҳаҳои мухталиф ба амал меояд. аз ҷумла масалан дар бахши сиёсӣ бошад, ин демократикунонии системаи сиёсии ҷомеа ё ки режими сиёсии демократиро қабул кардани Тоҷикистон ва баъдан қабул кардани вобаста институтҳои демократик, чун яки бахши муҳими глобаликунонӣ ин демократикунонӣ аст ё ба қавли дигар ҳам демократизатсия. табист ки мо дар шароити ватанӣ ҳам таҷзияи ҳокимиятро қабул кардем, ҳам шакли идораи президентро қабул кардем ва ҳам низоми демократии идоракуниро. ин як бахши махсуси ҳамин глобаликунонӣ ҳаст ки дар поёни вай демократикунонӣ матраҳ мешавад. мо институти демократиро қабул кардем. дар бахши соҳаи агар ки иқтисодияш гӯем, дар бахши мо ҳамин иқтисоди бозоргониро қабул кардем. яъне ки иқтисоди бозорӣ то ин вақт ин чунин пайда барои Тоҷикистон ношинос буд. баъди албатта аз байн рафтани низоми тоталитари инкишоф ва ба вуҷуд омадани равандҳои ба мисли либераликунонӣ, демократикунонӣ ва ресоциаликунонӣ муносибатҳо, ҳамин паддаҳо ба вуҷуд омаданд. мо албатта тақозо буд ки чун мо албатта мехоҳем ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ бошем, табист ки бо ин стандартҳо қабул кунем. қабул кардани стандартҳои байналмилалӣ ё ки ҳамон стандартҳои аврупоӣ, ина ворид шудан ба ҷаҳони глобалӣ аст ки тақозо мешавад. замоне ки мо ҳамин стандартҳо қабул накардем, ин маъне дорад ки мо аз раванд қафо мондем. ва инҷа ду падда аст ки бояд инҷа албатта иброз шавад. якум ки агар ки мо хоҳем ки давлати миллӣ созем, баргаштан ба арзишҳои миллӣ як ҳолат дорад ки бисёрҳо ба ин андешаанд ки баргаштан ба арзишҳои миллӣ қафо мондан аз стандартҳои ғарбӣ ё ки пешрафтҳои ғарбӣ ист. ва агар баргаштан ба стандартҳои ғарбӣ бошад, ин дур шудан аз миллат аст. инҷа албатта як калавандагӣ дида мешавад. бояд ки мо модернизатсияи миллиро дошта бошем. модернизатсияи миллӣ яъне чӣ? пешрафтан тибқи модели миллии давлатдории Тоҷикистон. бояд ки ҳамин чиз
албатта дар тоҷикистон ташаккул дода шавад. шунавандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки дар суҳбати имрӯзаи мо қарор доранд Карим Назриев, устоди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон, ва мо ҳамроҳи ишон суҳбате дорем атрофи масоили гуногуни ҷаҳонишавӣ. тавре ки ман фаҳмидам, имрӯз он унсурҳое ки дар пасманзари ҷаҳонишавӣ таъсири худро ба Тоҷикистон расониданд, пеш аз ҳама ба раванди амиқи демократикунонӣ ва ба таҷзияи ҳокимият ва ба раванди мувофиқанамоии баъзе меъёрҳо ва чаҳорчӯби муносибатҳои иқтисодиву сиёсӣ ба меъёрҳо ва чаҳорчӯби иқтисодиву сиёсии ҷаҳонӣ яке аз унсурҳои марказии таъсири ҷаҳонишавӣ ба фазои имрӯзии Тоҷикистон аст. Ва дигар фикре ки аз натиҷаи суханронии шумо ба вуҷуд меояд ин аст ки аз як тараф бисёриҳо ба ин фикр ҳастанд ки агар мо ба ҷаҳонишавӣ, ба рӯи ҷаҳонишавӣ тамоми дарҳои миллии худро ё ки сарҳадҳои миллиро бипӯшонем ва пурра дунболагирии арзишҳои миллӣ кунем, аз равандҳои муосири ҷаҳонӣ ақиб мемонем. ақидаи дигаре ҳаст ки агар мо пурра ба раванди ҷаҳонишавӣ бидуни ягон ҳифз, бидуни ягон сипари миллӣ агар ворид шавем, пас метавонем ки аз бисёри арзишҳои муҳим ва меҳварии миллӣ боз дур бимонем. яъне ки барои як миллат, барои як давлат дар баробари ҷаҳонишавӣ ду-се роҳи интихоб қарор мегирад. ё пурра ба раванди ҷаҳонишавӣ ҳамчун як раванди ногузир бояд таслим шавад. дигар ин ки бояд ки пурра раванди ҷаҳонишавиро инкор кунад ва раванди миллиро ташвиқу тарғиб кунад ва пайгирӣ кунад. ва дигар роҳи сеюм як нав роҳи ба истилоҳ дар фаҳмиши ҷамъиятӣ як нав роҳи мобайнии тиллоӣ аст. яъне ҳам бояд ки арзишҳои ғарбиро бигирем ва онро тавонем ки бо арзишҳои миллӣ як нав таносуби арзишҳои миллӣ ва арзишҳои ғарбӣ бояд ки нигоҳ дошта шавад дар шароити як ҷомеаи миллӣ. пас имрӯз агар мо дар муносибат ба Тоҷикистон суҳбат кунем, то куҷо имкон ва то куҷо механизм ё усули дар баробари арзишҳои ғарбӣ татбиқ намудани арзишҳои миллӣ ҳаст ва то куҷо ин арзишҳоро мо метавонем ки сарҳадҳои байни ин арзишҳоро аз байн бубарем, як нав фарҳанги воқеан ҳам мобайнии тиллоиро дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба вуҷуд орем. саломат бошед. масъалаи мазкур бисёр актуалӣ маҳсуб мешавад. тӯли чанд соли ахир ҳаст ки мо дар бораи як масъала кор карда истодем. ин масъалаи ренессанси миллӣ маҳсуб мешавад. ренессанси миллӣ яъне агар ки хеле агар нигоҳ кунем ду унсур дорад, яке миллӣ, яке ренессанс. албатта мо метавонистем дар ҷои ренессанс мафҳуми таҷдид ё эҳёро монем. ренессанси миллӣ яъне манзур ин аст ки бо потенсиали миллӣ, иқтидори миллӣ мутобиқ шидан ба шароити глобалишавӣ аст ки мо ҳам ҳифзи арзишҳои миллӣ дошта бошем ва ҳам аз стандартҳои ҷаҳони муосир қафол набошем. хуб, барои ин ягон консепсия лозим аст. албатта ренессанси миллӣ албатта як консепсия маҳсуб мешавад. консепсия маҳсуб мешавад ки ҳоло дар шароити лоиҳа ҳаст, эҳтимол дорад дар вақтҳои наздик ҳамчун як консепсия ташаккул биёбад. ва проблема асосӣ дар чи аст? мо бояд ба масъалаҳое ки дар шароити имрӯза ҳастанд, дар ҷаҳон ҳаст, нигоҳи рационалӣ ба масъала дошта бошем ки нигоҳи рационалӣ ақлгона муносибат кардан ба пайдаҳо метавонад ки дар инкишоф мусоидат кунад. ва гуфтан дар кор аст ки дар шароити муосир таҳкими истоқлоти ҷумҳурии Тоҷикистон бисёр масъалаи муҳим ба шумор меравад ва дар шароити муосир таъсири васоити ахбори омма ҳаст, интернеткунонии ҷаҳон ҳаст. дар чунин шароит таъсири беруна мешавад, боиси он мешавад ки экспансия фарҳангӣ мешавад. дар шароити экспансияи фарҳангӣ табиист ки фарҳанги миллӣ зери суол меояд. ба ҳамин хотир бахшҳои алоҳидаро аз зарур аст ки дар ин ҷода бисёр фаъол бошанд. аз ҷумла дар шароити 11 чун яке аз санъатҳое ки дар бисёр фаъол аст, санъати кино маҳсуб мешавад, яъне киноиндустрия манзур ҳаст, бояд хеле фаъол бошад, чунки дунёи имрӯза дунёи рақобат ҳаст. филми ватанӣ бояд ки бо филмҳои дигар рақобатпазир бошад. хуб, ва ҳамчунин дар бахши агар ки илму санъат ҳолатҳои дигар бошанд, илми ватанӣ ҳам бояд ки эҷод бештар шавад, забони тоҷикӣ забони илм шавад, чунки вақте забонҳое ки забони илм шуда наметавонанд, дар шароити муосир наметавонанд ки ба ин паёмадҳо ҷавобгӯ бошанд. рақобат бисёр муҳим аст. бояд илми ватанам пешрафт кунад, зиёии ватанам бояд ки миллӣ биандешад, санъатам бояд миллӣ шавад. хулоса процесси милликунонӣ василаи муҳими маҳсуб мешавад ки то мо аз ҳамин равандҳо осеб набинем. хуб, дуруст аст ки воқеан мо баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ аллакай ба раванди милликунонӣ шомил шуда будем ва то имрӯз унсурҳои гуногуни сиёсати давлатӣ вобаста ба равандҳои милликунонӣ равона шудааст. масалан, то ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ имконияти пурраи тарғиби арзишҳои миллӣ ғайриимкон буданд. не чорчӯби идеологӣ ба ин чиз имкон намедод. вале баъди ба даст овардани истиқлолияти давлатӣ як қатор иқдомҳо рӯи даст гирифта шуд аз ҷониби ҳукумати кишвар. пеш аз ҳама
таҷлили солгарди бузургони илму адаб ва фарҳанг ва илми тоҷик, яъне онҳое ки дар гузашта дар соҳаи илму адаб ва умуман пешрафти соҳаи илму фарҳанги мардуми тоҷик саҳми арзанда гузоштанд рӯи даст гирифта шуд. Ва дигар ин ки бисёре аз ҷашнҳо ва бисёре аз унсурҳое ки дар ҳошияҳои воқеоти гуногуни тарихӣ аз байн рафта буданд боз дубора эҳё карда шуданд. хуб ин ҷанбаи фарҳангӣ руҷӯъ ба арзишҳои миллӣ ҳаст ва яъне ин корҳое ҳастанд ки аллакай татбиқ шуда истоданд ва натиҷаи худро низ дар шароити имрӯзии Тоҷикистон нишон медиҳанд. вале дар ин ҷо ду савол ба вуҷуд меояд аз суханрониҳои қаблии шумо ки як консепсия барои як тарҳи миллӣ татбиқи арзишҳои миллӣ ва арзишҳои ғайримиллӣ дар шароити Тоҷикистон ба вуҷуд омадааст, яъне як нав мутобиқсозии ин арзишҳо. ба андешаи шумо то куҷо ин тарҳ ва аз ҷониби кадом ниҳод бояд ки ташаббус рӯи даст гирифта шавад то ки чунин як лоиҳа татбиқи воқеӣ худро пайдо кунад? Якум. Дуввум ин аст ки забони тоҷикӣ ҳамчун як чун забони тоҷикӣ ё ки забони форсӣ аллакай солҳо асрҳо қабл ҳамчун як забони илм аллакай маъруфу машҳур шуда буд дар баробари як забони арабӣ. Вале имрӯз низ ин чиз пайгирӣ мешавад, яъне ки то куҷо шумо нигоҳатон ба он аст ки забони тоҷикӣ имрӯз забони илм ҳаст ва то куҷо нест. ва дигар ин аст ки то куҷо ҳамин имконияти татбиқи консепсия дар шароити имрӯза мавҷуд аст. дуруст аст. албатта проблемаи лоиҳаи мазкур ки бояд ки ренессанси миллӣ қабл аз ҳама бояд ки аз марказҳои тадқиқотие ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон амал мекунанд бояд ба шакли ё консепсия ё доктрина бисёр як мукаммал карда шудад. баъд аз ин албатта ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб карда шуд барои татбиқ кардани чунин як барномаи ё ки доктрина. албатта бисёр чизи муҳим аст барои ояндаи Тоҷикистон ва зарур аст ки ба масъалаҳои дигар ҳам бисёр аҳамияти калон дода бошем, аз ҷумла ба масъалаи ҳифз намудани манфиатҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла агар ки манфиатҳои Тоҷикистон бошад дар шароити ҳозир бисёр муҳиманд. хуб шумо албатта медонед ки дар шароити муосир кишварҳои алоҳида кӯшиш мекунанд ки дар Тоҷикистон манфиатҳои геополитикии худро татбиқ карда бошанд. ба ҳамин хотир моро зарур аст ки дар бораи ҳадафҳои ормонҳои геополитикӣ сухан ронда бошем. татбиқ намудани лоиҳаи Хуросони бузург фикр мекунам ки ба мақсад хеле мувофиқ аст барои ҳам ҳифзи забони тоҷикӣ, ҳам ҳифзи манфиатҳои Тоҷикистон ва ормонҳои геополитикии Тоҷикистон. хуб албатта чунин ҳолат метавонад ки як сипаре бошад барои пеши роҳи гирифтани ҳамин таъсирҳои манфии глобаликунӣ дар шароити муосир. шунавандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки дар суҳбати имрӯзаи мо қарор доранд Карим Назриев, устоди Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон ва мо ҳамроҳи ишон суҳбате дорем атрофи масоили гуногуни ҷаҳонишавӣ. ин андеша қобили қабул аст ки дар шароити имрӯза дар баробари ҳама он хавфу таҳдидҳои фарҳангӣ ва идеологӣ ки аз зовияи ҷаҳонишавӣ ба фазои миллии Тоҷикистон таъсир мерасонад, ҷоннок намудани кинои тоҷик бисёр ба маврид ва ба мақсад ва ба замон мувофиқ мебошад, зеро ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳонӣ бахусус давлатҳои пешрафта оне ки иқтисоди бузурги ҷаҳонро зери назорат қарор медиҳанд, ҳатман аз нуқтаи назари фарҳанг таъсири идеологии худро ба давлатҳо ва миллатҳои дигар мегузоранд. вале мақсад аз ҷоннок намудани кинои тоҷик ин нест ки мо кадом як минтақа ва кадом як давлатҳои ҷаҳонро зери таъсири идеологӣ қарор диҳем, балки ин аст ки фарҳанги тоҷикӣ, унсурҳои миллии мо ба муаррифии бештар дар арсаи ҷаҳонӣ ниёз дорад, зеро ки шинохти давлат аз бештар аз нуқтаи назари шинохти фарҳанги он дар ҷомеаи ҷаҳонӣ воқеияти худро пайдо мекунад. оиди ҷанбаҳои гуногуни таъсири ҷаҳонишавӣ ба фазои миллӣ бисёр суханҳои арзишманд зикр гардид, вале агар мо амалан ба масъала нигоҳ кунем, чӣ чизҳо барои мо мусбат аст дар шароити имрӯза ва онро бояд тарғиб кард ва онро дастгирӣ кард? чӣ чизҳо, кадом унсурҳо, кадом омилҳои ҷаҳонишавӣ барои мо таъсири манфӣ дорад ва чӣ гуна бояд мубориза бурд? бале, зарур ба қайд аст ки дар глобалишавии фарҳанг ё экспансия фарҳангии ғарбӣ ё ки ҳамон вестернкунонӣ ғарбикунонӣ бештар як паддаҳои номатлуб ба ҷомеаи ватанӣ таҳмил мешаванд ки баъдан дар баъзе мавридҳо онро як асли санги ҷадид ё дар баъзе мавридҳо ҷоҳилияти нав меноманд. аз ҷумла падидаи ҳамҷинсгарое ки аз кишварҳои ғарбӣ ба кишварҳои масалан ғайриғарбӣ интиқол мешавад воқеан боиси нигаронист. табист ки падидаи мазкур ҳам аз лиҳози эътиқодӣ ва аз лиҳози миллӣ барои ҷумҳурии Тоҷикистон созгор нест ва як паддаи фарҳангӣ ки иҷтимоӣ ҳаст ҳамин падда маҳсуб мешавад. ва ҳолатҳои дигар ҳастанд, масалан проблема нигилизми миллӣ. нигилизми миллӣ табист ки дар шароити муосир ҷавонон бештар кӯшиш мекунанд ки ба ҷои забони тоҷикӣ забонҳои дигар омӯзанд. ин мушкилӣ надорад,
واقعا این تقاضا دور است، اما نگلیزم یعنی هجگرایی ملی پرابلم است، مشکلی است. برای اینکه کوشش میکنن که تاجیک بودن یا که ملت تاجیک بودن چیزی که واقعا یک کانسرواتیو محسوب میشد، اونو پیشرفت رو در غربی شوی میبینن. غربی شوی یعنی چی؟ و اما مثلا تیپ لباس نو، خب تیپ مناسبت، تیپ مثلا رفتار، حالتهای دیگر. یعنی این فقط خاص به یک گروه خرد جوانانی هست که فرهنگ غربی رو از فرهنگ ملی بعضی حالت‌ها اولاتر میگذارند و این یک پدیده با شرایط فرهنگی ما با دولت‌داری ملی ما تا یک اندازه در مخالفت قرار میگیرد. بود چی عنصرها هستند؟ خب حالات دیگر هم وجود دارن که پرابلم امورالیسم محسوب میشود. امورالیسم یعنی که بی اخلاقی توسط خب فیلم و دیگر واسطه‌های اطلاعاتی که به تاجیکستان مثلا ابلاغ میشن، اکسپانسیا، این واقعا به جوانان به نسل نو تاثیری منفی میرساند. چون البته در واقع هم کوشش میبینیم که البته خب نظر ما این است که این پدیده چیزی کم هست، لیکن آهسته تاثیرش بیشتر میشوند. از جمله تاثیر شبکه‌های اجتماعی که در اون فرهنگی مثلا تحمیل میشود نگران کننده است. خب جوانان دیگر از کجا ایدئال حیاتی را از کجا میگیرن؟ از تلویزیون. خب از تلویزیون یا که از شبکه‌ها یا که از اینترنت. ضرور است که باید ایدئال ملی توسط فیلم تاجیک براه مانده شود. باید ذکر نمود که امروز جهانی شوی چنانکه که ذکر نموده در پس خود یعنی که در پس منظر خود با بسیار از داشتن ارزش‌های ملی از آن جمله ایده ملی نیز اشارت می‌کند و جمهوری تاجیکستان در سالهای قبل بعد از دست آوردن استقلالیت دولتی بسیار در دایره زیایان مسئله ایده ملی یکی از عنصرهای بحثی اساسی علمی و عملی قرار داشت و واقعا هم ایده ملی امروز یکی از عامل‌های اساسی معرفی دولت، بلند برداشتن اعتبار و نفوذ ملت و دولت در عرصه جهانی و همزمان جواب ارزنده دادن و همه آن تهدیدها و خطرهایی که میتوانند به این و یا آن جنبه ارزش‌های دولتداری تاثیر خود را رسانند. خب در شرایط امروزه ما می‌بینیم که جهانی شوی هم از نقطه نظر کانسپچوالی تاثیرهای خیلی زیاد داشته است و هم از نقطه نظر ایدئولوژی و عقیدتی و هم از نقطه نظر تاثیر عملیش بر روندهای واقعی جمعیتی از آن جمله به نظام اقتصادی، به نظام فرهنگی دولت. و خب در این سمت چند پیشنهادهایی که در سخنرانی‌ها قید شد در اینجا خلاصه گیری کردن ممکن است که یکم در مورد مبارزه با همه گونه تهدیدهای ایدئولوژی و عقیدتی که از سمت جهانی شوی به فضای دولتداری ملی ما تاثیر می‌رسانند، این تهیه نمودن کانسپسیه واقعی فراگیرنده فرهنگ و ارزش‌های ملی هست که تواند هم از نقطه نظر تاریخ و گذشته ارزش‌های دولتداری را فراگیرد و هم واقعیت‌های پیشرفت‌های جهانی معاصر را تواند که یک نوع با ارزش‌های ملی توأم کند. دیگر اینکه باید کینوی تاجیک باید باز هم جان کرده شود تا که فرهنگ ملت به جهانیان معرفی شود. دیگر اینکه باید از نقطه نظر علمی رشد علم و رشد معارف تاجیکستان نه تنها در حوزه تاجیکستانی و منطقه بلکه در جهان باید که علم تاجیک معرفی کرده شود، چون که امروز یکی از عامل‌های محوری نه تنها امروز بلکه در تمام تاریخ موجودیت انسانیت عامل محوری معرفی یک ملت و یک دولت این علم بوده است. یعنی که تا کجا یک ملت و یک دولت پتانسیل یا که اقتدار واقعی پیشرفت علم رو امروز دارد. و دیگر اینکه باید زبان تاجیکی واقعا همچون یک زبان در عرصه بین المللی از نقطه نظر فرهنگ، از نقطه نظر معرفی صنعت و جایگاه خاصه خود را داشته باشد. خب این عنصرهای گوناگونی هستند که میتوانند به جهانی شوی یک نوع موقع ملت و موقع دولت را در برابر جهانی شوی معین سازند. خب از نگاه شما در شرایط امروزه کدام قشر تاجیکستانی بیشتر از خطرها و یا که تهدیدهایی که از سوی جهانی شوی وارد می شوند کدام قشر اجتماعی تأثیری بیشتر می بیند؟ خب البته درست است. از همه طبیعی است که از همه قشر فعال جامعه جوانان محسوب می شوند. البته همه قشر جامعه چون فعالند بیشتر تاثیر جهانی شوی به اینها بیشتر است و البته آینده جامعه که اینها جوانان هستند و چون که با سینم بیشتر می شود اینها با یک قشر نوادی تبدیل می‌یابند. طبیعی است که وایها با جوانان با همه چیز را میگویند که امروز گرفتند و البته تنها با جوانان نیست، حالت‌های دیگر است. احتمال دارد که با الیت سیاسی وطنی، با الیت علمی وطنی، با الیت فرهنگی با کل جامعه است. اما در محور این بیشتر اون البته سیاستی که تاثیر جهانی شوی وقت با سیاست میشه و سیاست برای در عمل تطبیق میکند در اینجا خب بیشتر دیده میشد همین چیز. جهانی شوی روند عمومی جهانی است. این جدا نمیکند که اینها جوانان است یا پیران هستند بعد تمام جمعه. این وابسته به اون است که آسیبش به کی بیشتر میرسد و گروه های آسیب پذیر کی هستند.
گروه های آسیب‌پذیر هر کسی که باشد خود جوانان از دیگرها هستند و چی میخواهند وابسته به این تاثیرات جهانی شوی همگونه میشود. شنوندگان گرامی، یادآور میشویم که در صحبت امروزه ما قرار دارند کریم نظریف، استاد دانشگاه ملی تاجیکستان و ما همراه ایشان صحبتی داریم اطراف مسائل گوناگون جهانی شوی. خب یعنی جوانان میتواند تاثیر جهانی شوی به تمام قشر جامعه رسد، ولی آن به سطح و به زینه تفکری همان قشر وابستگی دارد. یعنی طبیعی است که وقتی که جوان از نگاه تجربه حیاتی و تجربه معرفتی در برابر قشرهای دیگر جامعه از یک نوع آسیب پذیر هستند، تاثیر جهانی شوی نیز میتواند که به جوانان بیشتر باشد. و خوب همین تا کجا روند افراطگرایی که سالهای آخر در تمام جهان بسیار هم افزود، تا کجا میتواند که همچون عنصر جهانی شوی این را شرح داد و تا کجا این یک نوع پیامدی است که از نتیجه تاثیرهای منفی جهانی شوی به دولت‌های ملی تاثیر بله، اگر که منظور از افراطگرایی که ما در نسبت به افراطگرایی دو نسبت وجود دارد، اگر که افراطگرایی منظورتان افراطگرایی دینی باشد یک مسئله داریم و اگر افراطگرایی دنیوی باشد یک مسئله دیگه داریم. خب اگر افراطگرایی دینی باشه این خاصی جهانی شوی نیست، برای که فرهنگ غربی عنصر دینی از جمله عنصر دینی اسلامی ندارد، لیکن سوبیکت و اکتورهای سیاسی بین خلق هستند که از عامل اسلامی برای هدفهای گپالیشون در منطقه استفاده میبرند. اما افراطگرایی با نظر دیگر هم وجود دارد، افراطگرایی دنیوی هم هست. مثلا جمعه مثال میاریم، مثلا زمانی که خب ارزش‌های اعتقادی مردم مسلمان دنیا توسط گروه‌های الهیده غرب و کشورهای غربی مورد مذمت و پایمال قرار میگیرند، طبیعی است که واکنش اینها باید چگونه باشد. اینجا حالات دیگر هستند که با اسم اسلام یا با اسم دین یا نیروها رو به صحنه میارن، باید که اینها جدا کرده شوند. البته اینها با اصل اسلام یا که با اسلام مثلا متن مقدس یگان رابطه‌ای که ندارن. بله. خب یعنی افراطگرایی امروز در فهم در سطح در شرایط یک جامعه در شرایط یک دولت هر گونه توضیح و ایضاح می شود و امروز میتواند که همچنین یک عنصر بسیار معمولی جهانی شوی معرفی گردد. به خاطر آن است که در ژئوپلیتیک امروزه نه تنها ثروت‌های زیرزمینی، ثروت‌های ملی و دولتی، بلکه افراطگرایی همچون یک روند برای تاثیر رسانیدن به یک منطقه و به یک دولت استفاده می‌گردد. بنابر همین در موضوع یا که در روند مبارزه با افراطگرایی در سطح جامعه جهانی یک نوع موفقیت‌های خیلی نظررس امروز مشاهده نمی‌گردد. به آن خاطر است که فهمیش یگانه نسبت به عموما ماهیت نظریوی مسئله و فهمیش یگانه نسبت به واقعا هم فهمیش عملی نسبت به پدیده تروریسم و اکستریمیسم و امروز نیز در چندین سخنرانی‌های خود پیشوای ملت نیز قید می‌نمایند که امروز در سطح جامعه جهانی یک نوع سیاست دوخوره نسبت یا که عکس العمل نسبت به تروریسم و اکستریمیسم وجود دارد که این تاثیر خود را به روند ثمرناک مبارزه با چنین پدیده‌ها نیز رسانیده است. بنابر همین دولت‌ها باید پیش از همه فهمیش یگانه را در مورد تروریسم و اکستریمیسم داشته باشند و دیگر اینکه خود از پشتیبانی از قدرت‌ها و از آن قدرت‌های اکستریمیستی و افراطی که می‌توانند خطر را به امنیت یک دولت رسانند دست بکشند و دیگر اینکه یک نوع شرایط را برای مبارزه یگانه نسبت به چنین پدیده به وجود آورند. چون وقتی که نظام یگانه فهمیش و نظام یگانه درک پدیده به وجود نمی آید، طبیعی است که از نقطه نظری مبارزه و عملکردها نیز موفقیت‌ها نمی‌توانند نظررس باشند. و خب باید در انتها قید نمود که جمهوری تاجیکستان همچون جزء جامعه جهانی هم از نقطه نظری فرهنگی و سیاسی و اقتصادی و هم از نقطه نظری کنسپتوالی و معیاری و حقوقی امروز تمام کوشش‌ها را برای واقعا هم نگاه داشت فضای یگانه فرهنگی و ملی تطبیق می‌نماید و طبیعی است که در شرایط امروزی جهانی شوی نه هر چیز از یک دولت وابسته است، از یک ملت وابسته است. بسیار عنصرهایی هستند که از بیرون تاثیر خود را به جزهای گوناگون سیاست، اقتصاد، فرهنگ و امنیت میرسانند و خود شرایط همگرایی عاقلانه‌ای که دولت‌ها با آن امروز راضی هستند، یعنی بستن سازشنامه، تشکیل تشکیلات‌ها و سازمان‌های گوناگون یک جزئی عمیق روند جهانی شوی است که از این دور بودن به منفعت دولت بودن نمی‌تواند، زیرا که خطر در یک دولت از بین روی امنیت و پایه ثبات در یک دولت امروز از بین روی ثبات در تمام جامعه جهان اعتراف گردیده است. با آن چنانه که سعدی بزرگوار میگوید چه عضو به درد آورد روزگار دیگر عضوها را
намонад қарор. Бинобар ҳамин тамоми ҷомеаи ҷаҳонӣ як нав раванди интегратсия ва муттаҳидшавии ҷомеаи ҷаҳонӣ фазоро ба раванди суръатноки ҷаҳонишавӣ ба вуҷуд овардааст. аз ҷониби дигар давлатҳоро дар он зинаи тафаккур ва дарки воқеиятҳои гуногуне низ оварда расонидааст, ки таъсири худро метавонанд ки ба низоми фарҳангаш, ба низоми давлаташ, ба тафаккури миллат низ таъсири худро расонанд. ва умед ба он мебандем ки дар ояндаи миёнамуддат ҷумҳурии тоҷикистон низ дар сатҳи фарҳанг, дар сатҳи муаррифии кинои тоҷик, дар сатҳи таҳияи консепсияи воқеан ҳам муттаҳидсозандаи фарҳанги миллӣ ва фарҳангҳои ҷомеаи ҷаҳонӣ муваффақиятҳои назаррасро низ ба даст меорад ва дар ин самт кӯшишҳои якҷоии тамоми қишри ҷомеа, ҳам зиёиён, ҳам ҷавонон ва ҳам қишри маъмуриву давлатдориамон хеле муҳим ба назар мерасад. хуб, дар интиҳо ягон фикреро атрофи масъала дошта бошед, ягон андешаи ногуфтаи бошад, марҳамат. хеле кӯтоҳ қайд кардан зарур аст ки шукӯҳ шаомати дунёи муосир бояд моро рӯҳафтода накунад. потенсиали инкишоф ҳам дар мо ҳам вуҷуд дорад. мо дар худ бояд эътиқод дошта бошем ба ин арзиш ки мо метавонем. албатта чизи муҳим дар шароити умумӣ ҳаст ки яъне метавонем, не ба он маъне ки ба таври ғарбӣ масалан ё ки глобалӣ, ба таври миллӣ, яъне бо потенсиали миллӣ имконият ҳамин чиза дорад ки мо метавонем дар шароити ҷаҳонишавӣ ё ки глобалӣ кунонӣ хуб ҳаёти минбаъда дошта бошем. бале хуб, ҳамин чиза бояд ки дар ҳамаи ҷомеа ва ниҳодҳои алоҳида, ниҳодҳои масъул ҳамин чиза эҳсос кунанд ва минбаъд ҳам эҳтимол дорад ки ин пайвандҳое ки ба шароити ватанӣ ҳастанд коҳиш ёфта бошанд. проблемаи асосӣ дар он аст ки мо ба бузургии худмон эътиқод бояд дошта бошем. саломат бошем. яъне ки яке аз роҳҳои муваффақияти як давлат ва миллат боварӣ ба худ аст. نه تنها برای ملت بلکه برای یک شخص نیز داشتن باوری به خود یک عنصری خیلی مهمه باشد و اطمینان داریم که تمام ملت و تمام دولت باوری به آینده درخشان خود دارد و ما نیز همچون جزء جامعه باید که در روند تطبیق هدفهای مثبت دولتداری سهم ارزنده خود را گذاشته باشیم.